خوش رو شیدی روی دلم غم زده روی دلم غم زده زلفت خم خم زده ای قاشات قلم زده ای قاشات قلم زده ای آچیق خوش رو شیدی روی دلم غم زده ای روی دلم غم زده ای آچیق خوش. Хондан ба тарзи ахбор. Салом алейкум. Кормандони милиса ба гумони даст доштани дар ташкилоти муҳоҷирати ғайриқонунӣ ба тарзи клубӣ, бино ба иттилофи дафтари матбуоти ВКД Тоҷикистон ба тарзи хуҷандӣ, гумонбаршуда ба мақсади ба муҳоҷири меҳнатӣ фиристодан ва ба тарзи помирӣ, помирӣ шаҳрвандони ҷумҳурӣ дар хориҷи кишвар дар бинои Армуғон воқеъ дар кӯчаи гиря карда, гиря карда. Гуфта намешавад, сипас ғайриқонунӣ бидоштан иҷозат ғармӣ. Ман камкор вазорати меҳната гуфтам, ки ба шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳрвандони зани 32 соларо маҳкам кардане. Ҷанг карда буд бор дигар. Душанбе дар марди 24 сола секуни шаҳри Ҳисор ба миқдори 1000 миллиард хандида, хандида. Ҳазор пул гирифта ба ном бурдаи ин ҳама муҳоҷирони меҳнатӣ ба Аврупо фиристод. Я бор дигар ахбор. Салом. Бинандагони азиз, дар ин ҷо бахши иттилоотии Салом Хуҷанд ба интиҳо мерасад. Ба ҳар яки шумо истироҳати хубу бо фароғатро тамом кусӣ бувад. Э, блядь, э, блядь, вақти тангандозӣ. Аз рӯи маълумот Улица Пашадара. В Москве не оформляли ни разу? Мы? В Москве карту Не, не не. оформляли? Мы на область, улица Пашадара, какой В дом? Москве не было никогда карты. Никогда не было. Так, Застраховать карточку хотите? Будем страховать. Конечно. 690 рублей стоит страховка всего в год. Надо, не, надо, надо, да, страховка. Не, страховка, почему девочка, это что? Но если какие-то мошеннические действия произойдут по карте, Я позвоню в центр, чтобы найдите меня деньги, говорю. Что вы а если не заберете? успеете позвонить, Как нормально будет? вы говорите, просто не так. А сафилот скажу. Нормально. Просто вам лень. Контрольное слово какое сделаем, как пароль? Контрольное слово какое? Сайна Кырдын. Как? Сай? Мешо? Ну, Сайны на Кырдын. Кирдин? Да. شهر سریعتر چهره خندانه ای اوستا بیا کی سرتراشانه این خش و تباران همه. Короче, такой прикол. Дай, думаю, выйду, посмотрю, там что-то машина, блин, как вообще себя ощущает. Ну, блин, так не сильно попался, блядь. Открываю. Ёбаный в рот, забыл, короче, закрыть. Забыл закрыть, блядь, окно. Пиздец. Вот это, короче, да, у меня сейчас тут лопата нагрести, нахуй, еще плюс ко всему. Таджикистан – это не только название страны в Центральной Азии. В Солнечной системе есть маленькое небесное тело, которое находится на расстоянии 250 миллионов километров от Земли. Так вот, оно называется Таджикистан. Международное сообщество астрофизиков присудило этому объекту такое название в знак признания вклада таджикских ученых в развитие науки. Таджики очень гостеприимны. Дорогого гостя в доме таджика всегда накормят и нальют ему чая. Причем, чем более уважаем гость, тем меньше чая в пиалу ему будут наливать за один раз. Это делается для того, чтобы гость как можно чаще обращался к хозяину дома за свежей порцией чая. А вот если гость в доме нежелательный, то ему сразу нальют полную чашку чая, чтобы тот все понял, допил свой чай и наконец-таки из дома ушел. Передаю привет всем своим зрителям из Таджикистана и по старой доброй традиции прошу вас написать в комментариях о том, из какого вы города. Мне интересно.